Ҳарчанд ки баргузории рақобатҳои аввалин гран-прии ҷудо дар қалби Тоҷикистон ба таври рамзӣ 3 рӯз идома кард, вале омодагиҳо баҳри баргузории ин сабқатҳои бузурги сайри ҷудои ҷаҳонӣ фурсатҳои зиёдеро дар бар гирифта буд. Гран-прии Душанбе бори аввал дар Тоҷикистон баргузор мегардад. Тибқи чорабинои байналмилалӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин бор Гран-прии Душанбе баргузор мегардад ва тибқи барномаи Федератсияи байналмилалии ҷудо ва ҳамун шарту шароитҳое, ки аз тарафи Федератсияи байналмилалӣ ба Федератсияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шуданд, ҳамаи шароитҳо муҳайё шудагианд. Or if you see first row. Омодагии варзишгарои мо барои ин гран-при 2 ҳафтаи охир дар сатҳи баланд буданд. Баъди чемпионати ҷаҳони Доха зиёда аз 70 варзишгар, ҳам ҷавонон, ҳам калонсолон, ду вақт тамрин мегузаштанд дар федератсия, дар клуби Ҳоҷи Шариф. Аз тарафи раиси федератсия ҳамаи таъминотҳои хӯрока ва ҷои хоб таъмин шудагӣ буд. Барои ҳамин ман фикр дорам, ки чӣ хеле ки пеш қайд кардем, варзишгаро натиҷаи хуб бояд ба даст биёранд. Дар радифи анҷомдиҳии кулли корҳои ташкилӣ ва омода кардани таҷҳизотҳои техникӣ баҳри гузаронидани гран-прии Душанбе 2023, варзишгарони иштирокчӣ низ ба кишварамон ташриф оварданд. Чӣ тавре аз рафти мусоҳиба бо варзишгарон маълум шуд, манзараҳои табиати нотакрори Тоҷикистон онҳоро ба ваҷд овардаву кулли онҳо аз шарту шароитҳои мавҷуда бо камолу мамнуният сухан мекарданд. When I came here, Бори нахуст инҷо омадам ва кулли чиз маро ба ҳайрат овард ва аз ин рӯ инҷо бароям хеле ҷолиб аст. Country for me. I really like because it's Бароям воқеан инҷо писанд омад. Кулли чиз, аз зумраи табиату кӯҳҳо, зебоянд ва шароити меҳмонхонаҳо низ олӣ ҳастанд. Мехостам аз қисматҳои дидани боби шаҳратон низ дидан кунам. Meet the amazing places that I know are here. We arrived before 2 days and 2 рӯз пеш ба кишвари шумо омадем. Кулли чиз аз замони пазироӣ дар фурудгоҳ бароямон писанд омад. Ҳамаи хизматрасониҳо дар дохили меҳмонхона ва берун аз он хеле олӣ аст. Ман аслан қаҳваро нағз мебинам ва инҷо бароям қаҳваи махсуси туркӣ омода кардам. Хуллас, ки ҳама чиз олӣ аст. Very good. And we're preparing for the competition. Ин сафари нахустини ман ба Тоҷикистон аст ва мардуми инҷо хеле ҳам меҳмоннавоз ҳастанд. Рақобати худро дар рӯзи шанбе сахт интизорам. Баъди ташрифи президенти Федератсияи байналмилалии ҷудо Мариуш Визер ба Тоҷикистон, як рӯз пеш аз оғози сабқатҳои Гран-при Душанбе 2023 дар меҳмонхонаи Ҳаят Риҷенси шаҳри Душанбе маросими қуръакашии рақобатҳо баргузор гардид. Introducing the guests that join us today for this Grand Prix. Let's begin by introducing our guests from the International Judo Federation, Mr. Vlad Marinescu, the Director General, the referee director, and the head sport director, Mr. Skander Pachicha. Our guests guest representing the Tajikistan Judo Federation, their Vice President, Mr. Ergash. The draw. We wish you all the very best of luck. Thank you. Замоне ки дастандаркорони мусобиқаи таърихӣ кулли корҳои ташкилиро дар роҳи қабули аввалин гран-прии ҷудо дар Тоҷикистон ба анҷом мерасониданд, варзишгарон аз кишварҳои мухталиф ҳам машғули тамринҳои пеш аз рақобат буданд. Яке аз иштирокчиёни маъруфи сабқатҳои сайри ҷудои ҷаҳонӣ дар Душанбе Тамерлан Башаеви рус буд, ки атрофи иштироки хеш чунин гуфт. Организация отличная, на высоком международном уровне, как всегда. Надеюсь, что соревнования также пройдут в таком же ключе. Очень рады здесь быть, рады всегда здесь бороться. Один из наших самых любимых турниров международной серии. Ну, я думаю, что предвидится очень интересная, плотная борьба. В первую очередь Тимур Рахимов, конечно, местный чемпион, представитель Таджикистана. Надеюсь, с ним встретиться, побороться, испытать свои силы. Хеле хушнудем, ки дар аввалин гран-при дар Тоҷикистон иштирок дорем. Баъди анҷоми чемпионати ҷаҳонӣ тӯли 3 ҳафта дар Аврупо будем ва умедворем, ки инҷо соҳиби натиҷаҳои назаррас хоҳем шуд. Варзишгарони тоҷик низ дар сатҳи хеле хубе қарор доранд. 5-6 соли ахир рушди ҷудои тоҷик баръало мушоҳида мешавад ва мардуми инҷо ҳам аз баргузории ин мусобиқа хеле дар ҳаяҷон ҳастанд. Бо шурӯи сухан сари рақобатҳои рӯзи аввал метавон гуфт, ки аз миёни 34 намояндагони Тоҷикистон 13 ҷудокори тоҷик дар рӯзи аввал рӯи татами баромаданд. Ҷудокори тоҷик Ҳақдод Гулов дар вазни то 60 килограмм баъди шикаст додани Юнус Содиқии марокашӣ дар даври дуюм аз Аюб Блиев шикаст хӯрд ва бо ҳамин чун аввалин варзишгари тоҷики ноком аз татами берун шуд. Намояндаи дигари кишвари мо дар вазни то 60 килограмм, ки ба барвақтӣ аз идомаи рақобатҳо маҳрум гардид, Муҳаммадизода Муҳаммад буд, ки дар аввалин рақобати хеш муқобили Максиме Мерлини фаронсавӣ дучори бохт гардид. Ду намояндаи дигари кишвари мо дар вазни то 60 килограмм бошанд, то ба медалҳои биринҷӣ мубориза бурда тавонистанд, ки яке аз онҳо Муҳаммадсолеҳ Қувватов мебошад. Ин варзишгари 21-солаи тоҷик нахуст ҳарифи қазоқаш Ержан Еренкаиповро шикаст дода, Маркус Авери 20-сола аз Австрия ҳарифи дуюми нокомшуда дар муқобили Қувватов гардид, вале Турон Байрамови озарӣ дар чорякниҳоӣ садди роҳи варзишгари мо шуд. Новобаста аз ин шикаст ҳам Муҳаммадсолеҳ тавонист бо пирӯзӣ бар Лопеш Родриго Коштаи португалӣ дар марҳилаи тасаллобахш баҳри гирифтани медали биринҷӣ имкон пайдо кард. Татами дуюм, golden score, холҳои тиллоӣ. Паҳлавони дигари тоҷик Меҳрзод Суфиев дар вазни то 60 килограмм бошад, то расидан ба рақобат баҳри медали биринҷӣ чунин пайроҳаро тай намуд: Казирбек Ёлки муғул, Палф Моритси олмонӣ ва Лопеш Родриго Коштаи португалиро шикаст дод, вале дар ниманиҳоӣ бар Турон Байрамови озарӣ зур баромада натавонист. Бо вуҷуди ин Меҳрзод Суфиев имкони гирифтани медали биринҷиро дар ватан ҳифз намуда буд. Дар доираи рақобатҳои вазни то 66 килограмм бошад, Тоҷикистон се муаррифгар дошт. Ҳарчанд ки Мелибойзода Фирӯзҷон дар аввалин рақобати хеш шикаст хӯрда буд ва Шаҳбоз Саидабуроров ҳам аз ду давр бештар нарафт, бохти Нуралӣ Эмомалиро дар аввалин баромадаш ба татами муқобили Сунгат Жубатхони қазоқ ҳеҷ кас интизор набуд, зеро маҳз аз ҳамин варзишгар бисёриҳо дар Гран-прии Душанбе унвони қаҳрамониро интизор буданд. Дар радифи варзишгарони номбурда кишвари мизбонро ҳамчунин Обид Ҷебов дар ин вазн муаррифӣ намуд ва баъди ноком кардани Исмоил Мисиров аз тими бетараф, Дайки Бубаи фаронсавӣ, Ҳекем Агамамедови туркман ва Адриан Нето Чинарои испанӣ ахиран то ба финал худро расонд. Дар рӯзи аввали рақобатҳо Тоҷикистонро ҳамчунин ду бонуи ҷудокор зери вазни то 48 килограмм муаррифӣ карданд. Шукрона Қарчиева ҳарчанд ки дар аввалин рақобаташ ба нерӯмандии Вон Калли чиноӣ тоб наовард, Мадина Қурбонзода бошад бо расидан ба марҳилаи тасаллобахши ин вазн умедҳо барои ояндадор будани ҷудои тоҷик миёни бонувонро бар ҷой гузошт. Ӯ нахуст Асмита Деи ҳиндуро шикаст дод ва баъдан бар Присила Маранд аз ҷазираҳои Маврики зафар ёфт, вале баъди шикаст аз Бавау Доржбаасанхи муғул ба марҳилаи тасаллобахш рафт. Дар марҳилаи тасаллобахш бошад Мадина аз намояндаи кишвари Сербия Андреа Стаядинов шикаст хӯрд. Дар вазни 48 килограмм бо духтароне ки аз синни 20 боло ҳастанд иштирок кардам ва аввалин мусобиқаи ман мебошад ки дар чунин яъне мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардам ва ман худ 15 сола мебошам ва боз ҳам кӯшиш мекунам ки дар ин ҷо тамринҳои худро ҷиддитар кунам, бо рақибони худ хуб гӯштин гирам. Дар ин ҷо ба худ каме аз ҳарифоне ки аз дигар давлатҳои ҳамсоя омада буданд аз онҳо ба худ чизе гирифтам. Боз ҳам меравам тамринҳои худро ҷиддитар мекунам ки парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. Варзишгар бонуи дигаре ки дар Гран-прии Душанбе кишвари моро муаррифӣ мекард, Аҳлия Муминова дар вазни то 52 килограмм буд ки дар аввалин рақобати хеш аз намояндаи Чин Лиу Юнгвей дучори нокомӣ гардид. Шоида Қаландарова бошад дар ин вазн аз ҳарифи хеш Алтансетсег Батсух ки намояндаи Амороти Муттаҳидаи Араб буд ноком шуд. Ҳамчунин дар рӯзи якуми рақобатҳои Гран-прии ҷудои Душанбе 2023 дар вазни то 73 килограмм Фазилат Гулбоева вориди татами гардид ки дар аввалин рақобати хеш аз Ксения Галитскаи тими бетараф шикаст хӯрд. Баъди муайян гардидани 12 ҷуфти рақобатҳои ҷоизавӣ дар чор вазн, як танаффусе ҳам дар пешорӯии маросими расмии кушодашавии Гран-при Душанбе 2023 эълон шуд. Рақобатҳои ҷудокорон дар рӯзи аввали мусобиқаи Гран-прии Душанбе инҷо дар қасри теннис ва маҷмаъи намудҳои варзишгоҳӣ идома доранд ва расо баъди як соат маросими расмии кушодашавии мусобиқа бо иштироки дастандаркорон албатта ки оғоз меёбад. Замоне ки хабарнигорони дигари инъикосгари ин чорабинии муҳташами ҷаҳонӣ машғули корҳои худ буданд, дар масири танаффуси эълоншуда имкон пайдо намудем то бо чанде аз варзишгарону меҳмонони хориҷ атрофи баргузории аввалин гран-прии ҷудо дар ватан суҳбатҳо доир намоем. Ин сафари нахустини ман ба кишвари зебои Тоҷикистон аст. Чеҳраҳои зебову таомҳои болаззати ин ҷо маро ба ваҷд оварданд. Фикр дорам, ҷудо дар Тоҷикистон дар ҳоли рушд аст, зеро шумо варзишгарони хубе доред. Хеле хушнудам, ки ин ҷо ҳастам. Фикр дорам, ин мусобиқаи хуб аст ва аз ҷиҳати ташкилӣ ҳам дар сатҳи олӣ мебошад. Бароям хуш аст, ки дар Тоҷикистон қарор дорам. Гран-при дар сатҳи баланд гузаштааст дар шаҳри Душанбе ва мо зиёда аз 10 сол мо дар ин мусобиқаҳо, дар ин чорабиниҳо мо иштирок мекардем, баромад мекардем. Аз баъзе мусобиқаҳо, аз баъзе чорабиниҳои гран-при дар шаҳри Душанбе мегузаштагӣ беҳтару хубтар гузаштааст дар сатҳи олӣ. Нисбати меҳмон қабул кардан, нисбати ташкилоти чорабинӣ мутахассисони федератсияи ҷудо баҳои баланд доданд. Я был еще в Таджикистане первый раз осенью, когда играли сборные товарищеский матч по футболу, и тогда уже была атмосфера, которая, ну, просто впечатлила. Вот этот шум, вот эта поддержка своих. То же самое здесь, такое есть не во многих местах. Совсем недавно был чемпионат мира в Катаре. Так вот, там только в финальном поединке, в финале была такая атмосфера, как у вас в предварительных соревнованиях уже там в 10:30 и в 11 утра. То есть вот этот шум, вот эта поддержка, это очень круто. Особенно то, что нашим спортсменам из России оказывают тоже поддержку. Они сами говорят, что хочется возвращаться и возвращаться сюда. Хуб, боиси ифтихору сарафрозӣ аст, ки имрӯз дар пойтахти Тоҷикистони азиз, шаҳри Душанбе, як фасли давраии бозиҳои ҷаҳонии ҷудо баргузор мегардад бо номи Гран-при Душанбе 2023. Ман фикр мекунам, ки барои аҳли мухлисони варзиш ва кулли мардуми шарафманди мо ин як шодиву нишот аст, чунки чунин мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ бори аввал аст дар пойтахти азизамон баргузор мегардад. Как вы оцениваете организацию турнира первый Гран-при в Душанбе и приезд, не приезд некоторых топ-спортсменов? Оцену я могу выше уровня. Вот как Гран-при, я думаю, это не Гран-при, это Гранд-слам. Такой уровень. Но я хочу большое спасибо организацию, Федерацию Таджикистана, с президентом, что вот такой уровень делали дзюдо. И уже видно, что в Таджикистане растет медленно дзюдо. И будет, я надеюсь, что будет лучше и лучше дзюдоисты, будущие и молодые дзюдоисты. Вот команда, которую вы говорите, первая команда, здесь мы приехали, второй, третий, первый номера тоже. У нас же конкуренция на весами. Но там единственный, кто не приехал, Бобонов, Музафар и Алишер не приехали, потому сейчас их отдых даю, потому у нас мастер есть, и готовимся на мастер, и готовимся на азиатские игры. Поэтому не приехали вот эти 3 человека, остальные все полная команда приехала. Яке аз хусусиятҳои хос ва фарқкунандаи ин қисмати таърихии сайру ҷудои ҷаҳонӣ дар қалби Тоҷикистон саргармиву самимияти хосаи мухлисони толорӣ нисбати варзиши ҷудо буд, ки кулли варзишгарони иштирокчиро ба ваҷд овард. Мухлис ҷудо омадам имрӯз. Мусобиқа шури гузаштан дора. Ҳама дузчиҳоро ман муваффақият. Мусобиқаи байналмилалии ҷудо оид ба ҷудо бисёр нағз гузашт. Якумин бор дар Тоҷикистон аст. Мисол, бачаҳои мо нози нав акд пӯшидесанд. Ина ҷей бупоина биёбурана финал дад. Мо мисол орзу мекардем, ки ҳамин хел мусобиқаҳо бисёртар шавад. Мо ветеран, мо худмон гӯштингир Ҳамин соли 22 ветерано ҷои якум гирифтам, ман Харулло Асоев. Мисол бисёр ба дараҷаи олиш гузашта, гӯштинода бисёр нағз. Ҳама тарафа шароит мисол нағз. Мо умедворем, ки аз ин ҷо баъд мисол гӯштин ба дараҷаи олӣ мегузарад. Ман Юсуфзода Муҳаммад мебошам, ки мо ҳамчун муфлис ба ин толори бошукӯҳ омадем. Мо дар ин ҷо барои паҳлавонони Ҷумҳурии Тоҷикистонро як рӯҳияи баланд додан омадем, ки мо дар ин ҷо дида истодаем, ки чӣ гуна варзишгарон аз дигар давлатҳои хориҷа омаданд ва гӯштини хело хуб гирифта истодаанд. Ва дар ин рӯз мо дар вазни 66 килограмм як варзишгари мо ба финал баромадааст, ки мо ҳамаи ҷавонон мехоҳем, ки ба вай рӯҳияи баланд диҳем, ки то дар Гран-при Душанбе 2023 ба мо медали тилло гирифтан насиб гардонад. Мусобиқа беҳтарин аст. Меҳмонҳои аз дуру наздик омадагӣ аи маъракаи мо бисёр хурсанданд. Мо ҳам хоҳиши онро дорем, ки Худованд ҳам хеле тинҷ бошаду ободӣ бошаду паҳлавонҳои мо нағз баромад кунанд. Хурсандона имрӯз мо дар як мусобиқаи сатҳи иштирок дорем, ки аввалин маротиба дар ҷумҳурии мо аст. Албатта, ин чизҳо чизҳое ҳастанд, ки хотирмонанд. Хоб, паҳлавонҳои мо дар ин мусобиқа нисбат ба дигар мусобиқаҳое, ки дар дигар давлатҳо мешавад, хеле нағз баромад карданд. Аллакай мо дар вазни 66 кило, яъне ки паҳлавони мо Ҷебов Обиҷон уже аллакай ба охири ниҳоӣ баромад, барои медали тилло, яъне ки баромад мекунанд. Ду нафари дигар дар вазни 60 кило барои ҷои сеюм қувваозмоӣ мекунанд. Мо албатта пирои кор, албатта, ҳама мо доим мо дуо мекунем, ки шогирдову ҳамин варзишгарои мо номбардори ҳамин миллату ватан бошанд. In this very special sports event are participating the chairman of the Majlisi Milli Majlisi Oli of the Republic of Tajikistan, the mayor of the capital city of Dushanbe, Honorable Rustami Emomali. Баъди сипарӣ шудани фурсатҳои лозима, соати 4-и рӯзи 2 июн маросими расмии кушодашавии мусобиқа оғоз гардид. Он фурсати фаромӯшнопазири таърихӣ ҳам бо иштироки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, президенти Федератсияи байналмилалии ҷудо ҷаноби Мариюш Визер ва раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир фаро расид. Баъди суханҳои ифтитоҳии меҳмонони олимақом ва бароварда шудани парчами кишварҳои иштирокчӣ бо сардории ҷудочии маъруфи кишвар Расул Боқиев, зери навои таронаи дилнишин аввалин Гран-прии ҷудо дар шаҳри Душанбе ҳам расман оғоз ёфт. And now, please welcome the judoka. In white judogi, representing Mongolia, 2022 Antalya Grand Slam winner, Ganbaatar Narantsetseg. In blue judogi, representing Mongolia, Grand Slam medalist, Babudorj Baasankhuu. Аввалин рақобат дар рӯзи аввали мусобиқа бошад, баҳри медали биринҷӣ дар вазни то 48 килограмм сурат гирифт. Дар ин рақобат Нарансе Ганбатари муғул ҳамватанаш Баудорҷ Баасанхурро шикаст дод. Медали дуюми биринҷии ин вазнро бошад, Андреас Стоядинов ба даст овард. Ӯ дар навбати худ бар Лайло Алиеваи озарӣ зур баромад. Қаҳрамони вазни то 48 килограмм миёни бонувон бошад, Маруша Штангари словенӣ гардид. Ӯ дар финал ин вазн Сабина Гилязоваро аз тими бетараф мағлуб кард. Medalists are representing Serbia, Andreja Stojadinov, and representing Mongolia, Ganbatar Narantsetseg. The silver medalist, individual neutral athlete Sabina Gilyazova. And gold medalist representing Slovenia, Maruša Štangar. Что не хватало в финале? В финале не хватило, наверное, немного концентрации. Ну, пропустила. То есть я знала, что я это буду делать, просто я не справилась. Буду работать. Муборак бошад. Медали биринҷӣ ба варзишгари фаронсавӣ. Баъди ҷамъбасти натиҷаҳои вазни то 48 килограмм миёни бонувон, рақобатҳои ҷоизавӣ миёни мардони то 60 килограмм оғоз гардид. Баҳри гирифтани медали биринҷии аввал намояндаи кишвари мо Муҳаммадсолеҳ Қувватов муқобили Лука Мхиидзи фаронсавӣ рӯи татами баромад, вале бо натиҷаҳои мусбӣ рақобатро ҷамъбаст карда натавонист. Баҳри медали биринҷии дуввум бошад, паҳлавони дигари тоҷик Меҳрзод Суфиев муқобили Андреа Карлинои итолиявӣ ба мубориза бархест ва тавонист чун нафари ғолиб аз майдон берун шавад. Congratulations, gold medal. Баҳри медали тиллои ин вазн бошад, Рамазон Абдуллоев аз тими бетараф ва Турон Байрамови озарӣ рӯбарӯи ҳам қарор гирифтанд. Инҷо албатта ки варзишгари тими бетараф ахиран истиқбол аз пирӯзӣ намуд. Representing Tajikistan, Mehrzod Sufiev. And representing France, Luka Mkheidze. The silver medalist representing Azerbaijan, Turan Bayramov. And gold medalist, individual neutral athlete, Ramazan Abdullayev. Хуб, пирӯзӣ муборак шавад. Чӣ гуна мушкил буд барои шумо то дар ин мусобиқаи фароҷонӣ? Раҳмат. Ман каме эҳсосотӣ ҳастам. Худоро шукр, мебинед, ки ман имрӯз тавонистам, ки сазовори медали биринҷӣ шавам дар Гран-при Душанбе. Ман хеле аз ин хурсанд ҳастам. Ташаккури худро ба устоди худам ва ба ҳамаи устодоне, ки дар машқҳои дастаҷамъи моро тайёр намуданд, миннатдории худро мерасонам. Аввалан миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки мо варзишгарро хеле ғамхорӣ карда моро, ва миннатдории худро ба раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мерасонам, ки ин мусобиқаро барои мо ҷавонон баргузор карданд, ки ман хушбахтона имрӯз сазовори ҷои сеюм гаштам. Ва боз миннатдории худро ба раиси Федератсияи гӯштини дзюдои Ҷумҳурии Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоҳир мерасонам ва миннатдории худамро, ин ғолибиятамро барои падарам ва устодам туҳфа мекунам. Устод, рафти омодагӣ ба ин мусобиқа чӣ гуна гузашт ва боварии шумо ба варзишгар чӣ гуна? Пеш аз мусобиқа, як баъди чемпионати республика камтар лат бардоштем. Рости, дар машқҳои дастаҷамъӣ ҳамаш иштирок накардем, лекин дар машқи дастаҷамъӣ охирон моҳ мо якҷоя бо федератсия ҳама каса якҷоя кор кардем. Меҳнати тамоми мураббиёни Тоҷикистон аст. Бозам ташаккури зиёд ба тамоми мураббиён ва тамоми он кормандон, чӣ хеле ҳозир гуфтем, сар карда аз Пешвои миллат то так-таки тоҷик ва мухлисон ва тоҷикистон табрик мекунам. Қаҳрамони вазни то 52 кило миёни бонувон бошад, Алесия Кузнецова аз тими бетараф гардид, ки баҳри медали тилло Гултоҷ Маҳмадалиеваи озариро мағлуб намуд. Representing United Arab Emirates, Bishret Khorlodoi. Silver medalist representing Azerbaijan, Gultaj Mamadalieva. And gold medalist, individual neutral athlete, Alessia Kuznetsova. Дар финали вазни то 57 килограмм бошад, намояндаи кишвари Ӯзбекистон Шукурҷон Аминова Капанина Диас итолиявиро ноком намуда, сазовори унвони қаҳрамонӣ гардид. Охирин рақобатҳои ҷоизавие, ки дар рӯзи аввали якуми Гран-при доир шуданд, шӯру шавқи мухлисони ватаниро бештар менамуданд, зеро дар финали вазни то 66 килограмм варзишгари тоҷик Обид Ҷебов баромад мекард. Ҳарчанд ки дар масири рақобати финалии вазни то 66 кило муқобили Мурод Чопанов аз тими бетараф барои Обид мушкил ҳам пас сар гардида бошад, вале ӯ умеду ормонҳои ҳазорон мухлисони ҷудои тоҷикро бароварда карда тавонист, замоне ки аз қаҳрамонии хеш даст боло намуд. Ҳалуки дохилӣ ва мухлисон шидо, шидо, шидои сеюм барои Мурад Чапанов садо мекунад. Аммо бале, ва ин сеюмин корди зард барои Мурод Чопанов ва аввалин нишони тилло аз як мусобиқоти таърихӣ барои тими миллии ҷудои Тоҷикистон ба ифтихори пирӯзии Обид Ҷебов хоҳад буд. Бале, сеюмин корди зард, ин бояд боиси нигаронӣ набошад барои Мурод Чопанов ва ӯ ҳам Обид Ҷебовро табрик кунад. Representing Kazakhstan, Sugat Zhubatkan. And representing Azerbaijan, Yashar Najafov. The silver medalist, individual neutral athlete, Murad Chopanov. And gold medalist representing Tajikistan, Obid Jebov. Thank you very much. Tashakkur, Dushanbe. Family picture with the VIPs and the judoka. Это моя первая медаль с Гран-при. Так получилось, что она золотая. А вдвойне приятно, что это Гран-при проходит у нас дома. И я очень рад, что смог завоевать эту золотую медаль для своей родины. Конечно, мы надеялись, что будет медаль, но не ожидали такого сюрприза сегодня от Джебова Обида. Реально он показал блестящие схватки, блестящие техники, потому что у него первая встреча получает чемпион, финалист Европы и двукратный чемпион России. Это не шутка, потому что почему попали они между собой первой встречи, и у Обид Джебова не было в рейтинге. И во второй встрече он попал чемпион Европы и финалист Мастерс. То есть такая подгруппа, которая у него была, это не каждому дано выходить с этой подгруппы. И он показал красивые, чистые, хорошие схватки и выиграл эти встречи. ҷаҳдашро зиёдтар мекард. Шояд бибинем дар ин ҷо, аммо даст дод. Шикаст дод, вале як таваҷҷӯҳи муборак. Таворҳои оҳистаро мебинем. Дар саҳифаҳои таърихӣ аз